фаъолияти кории шумо нахустин маротиба дар телевизион чӣ гуна буд? бо кашидани расмо ва тасвири расмҳои зебо сазовори ҷои аввал мегаштам. бахтовар номи аслии шумо чист? бахтовар мо шунидему надидем. сире ки ман 30 сол ӯро пинҳон кардам. мо фуш кардем. агар ман хандам ин тасдиқи шунидаҳоям мешавад. дона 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 овозат намеброя микрофон та гирон кун кнопкаш дар поёнай. шудааст ҳолат дар саҳна ҳолати ғайри чашм дошт? дар осмон ёрон рахшанда ахтар ояд. гуфтам ки як пишак гурба мекан аз болои толори театр рост омада дар пеши пои ман зад. то чӣ андоза аз нигоҳи шумо барои журналист муҳим аст маҳорати актёрӣ доштан? маро ту хоки раҳ кардӣ, амон бошӣ. туро ман тоҷи сар кардам, зафар кардам.